корҳои сохтмонӣ дар иншооти таъиноти гуногуни шаҳри ваҳдат ба истиқболи сазовор аз ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза бо авҷи суръати баланд идома дорад. Қабл аз ҳама дар шаҳри ваҳдат таваҷҷӯҳ ба рушди деҳот ва бунёди инфраструктураи зарурӣ нигаронида шуда, дар доираи имконоти мавҷуда ва дар ҳамкорӣ бо бахши хусусӣ сохтмони иншооти муҳим вусъат меёбад. Бунёди зеристгоҳи барқи 110-20 ба 10 киловолта дар деҳоти ромити шаҳри ваҳдат, ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур аз моҳи ноябри соли 2019 оғоз гардида буд, иншабрӯз бо суръат идома дорад. Корҳо дар лаҳзаи ҳозира тибқи нақшаи корҳои сохтмонӣ 70% ба анҷом расида истоданд. хусусан қисмати васлкунии такягоҳҳои оҳанин ба миқдори 25% ба иҷро расидаанд ва инчунин корҳои сохтмонӣ бинои идоравии зеристгоҳи барқи 70% аллакай ба итмом расидаанд. мо мувофиқ нақшаи корӣ кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки барои истиқболи ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз муҳлат сохтмони зеристгоҳи барқии зеринро ба пуррагӣ ба итмом расонем. ба истифода супурдани зеристгоҳи барқии мазкур дар баробари таъмини аҳолии 12 деҳоти ромид бо қувваи барқ, инчунин дар рушди дигар соҳаҳо заминаи боэътимод хоҳад гузошт. тибқи лоиҳа бояд мо 53 километр хатҳои барқии баландшиддат такягоҳии оҳану битонӣ хати барқӣ бояд васл намоем. дар айни муддо 60% корро мо ба анҷом расондаем, яъне ки тахмин зиёда аз 30-35 километр симчӯбҳои такягоҳии оҳану битонӣ аллакай васл шудаанд. даряи ромид, ки дорои имконоти фаровони рушди соҳоти мухталифи хоҷагии халқ, аз ҷумла сайёҳӣ мебошад, барои фароҳам сохтани шароити мусоиди кору хизматрасонӣ тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. дар қатори дигар соҳаҳо моҳипарварӣ низ дар шаҳри ваҳдат бахусус дар деҳоти Симиганҷ, Шӯянгарон ва Ромид равнақу ривоҷ меёбад. ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, идея аз соҳибкорон дар ҳудуди шаҳри ваҳдат ба соҳаи моҳипарварӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ даҳҳо ҳавзҳои моҳидорӣ бунёд намуданд. ширкати Рашъа ЛТД тавонист ин минтақае, ки қисман солҳои тӯлонӣ тамоман истифода намешуд, ба як манзара ва соҳаи моҳидорӣ омода созад. бояд зикр намоем, ки дар 5 ҳавз дар ин ҷо моҳӣ парвариш ёфта истодааст ва асосан моҳиҳои сазан, тазалоби, карп ва дигар моҳиҳо парвариш меёбад. мақсад гузошта шудааст, ки моҳии форел, ки нисбатан ба он талабот зиёд аст ва имконияти дар обҳои тоза парвариши он имконият аст, онро низ тайёр карда ба пешкаши аҳолии мардуми кишвар намояд. танҳо дар 5 соли охир дар шаҳри ваҳдат 47 нуқтаи моҳипарварӣ таъсис ёфта, намудҳои гуногуни моҳиҳои ба иқлими минтақа мутобиқро парвариш менамоянд. ба ҳолати 1 апрели соли ҷорӣ дар шаҳри ваҳдат дар масоҳати 70 гектар ҳавзҳои моҳӣ фаъолият карда истодаанд. бахшида ба ҷашни 30-солагӣ қариб 30 гектар ҳавзҳои моҳӣ ташкил меёбад. дар яке аз мавзеъҳои хушбоду деҳаи Ромид, ки дорои манзараҳои нотакрору табиати дилфиреб аст, аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Меҳвари Душанбе дар майдони 5 гектар 30 ҳавзи моҳипарварӣ сохтмонаш оғоз гардидааст, ки то моҳи июни соли ҷорӣ ба анҷом расонида мешавад. ҳамчунин дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ зиёда аз 1 километр соҳилбандӣ иҷро гардида, бунёди иншооти ёрирасон идома дорад. дар ҳавзҳои сохташаванда масъулони ширкат